Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз 13 ноябри 2024 аст, дӯсто. Имрӯзо бошад, рубли русӣ баробар аст ба 108 сомонӣ. Ва инчунин баъзе мухлисо дархост карданд, ки хусусан ҳамин евро ва долларро низ инчунин курсашро барои мо огоҳ кунед, гуфтанд. Имрӯзо евро бошад, баробар аст ба 1140 сомонӣ, яъне 100 еврош 1140 сомонӣ аст. Ин дар переводи бонки Эсхат аст. Ва инчунин доллар бошад, 1069 сомонӣ аст. Имрӯз 100 доллар мо ба пули тоҷикӣ бошад, 1069 сомонӣ мешавад. Ва якта дархост доштем аз шумо, дӯсто. Тақрибан ҳафтаҳои гузашта, ҳамин чоршанбе буд, ки яке аз меҳмонҳо ба ҳамин диёри мо Мастчо меҳмон шуданд. Аз самти Плотина то назди поликлиники якум участка, гӯем, рақами мошин гум шудагааст. Рақами мошин бошад 76 76 XO 02. Дӯсто, касе ёфта бошад, ҳамина дар ҳамин рақамҳое, ки ҳоли дар рӯи экран мебарояд, ба ҳамон занг занед, дӯсто. Рақам 92 718 76 76. Касе ки ҳамин рақам ёбад, ҳатман мукофотонида мешавад аз ҷониби соҳиби ҳамин рақами мошин. Ҳоло бошад, барои шумо нарху навои бозорро дида мекунем, ки дар ин рӯзи боронӣ чӣ гуна бошад. Аллакай имрӯз 13 ноябр асту дар термометр соати 7-и шаба барф гуфтагааст, яъне ки барфу борон алдараш. Илем хонаи ҳамам хел гарм бошаду ва ҳай мерем, барои шумо навор мекунем. Дӯсто, гапи ба дарозо намекунем. Дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш намекунед. Ва миннатдории худамро ба он баъзе бародарое, ки соли гузашта барои мо ҳамин, гӯем, либоси дождевик мегӯн русо, ҳамина тӯҳфа кардагӣ буданд, миннатдор ҳастам аз ҳамон шахсиятҳо, ки ана ин рӯзҳо дар бозор ба кор даромад. Дӯсто, себ чанд шуд, тои? Себ лингаи 30 сомон. Линга 30 сом. Себи куҷоҳа, яко? Мачо. Себи Мастчо барои бачаҳо линга 30 сомонӣ будааст. Телефон чаён, ки аз доставка бошад? 770 46. Метавонед ту занг занеду заказ кунед, дари хонатон дусе линга мепартон, тӯли ин зимистон ба мехӯред. Дӯсто, хай, замине бинед, ки пур аз лой асту сала ҳаво, гӯем, боронӣ. Имрӯз то бегоне борон гуфтигааст, аз соати 3-и саҳар то соатҳои тақрибан 3-и шаба, аз соати 7, гӯем, барф гуфтигааст, барф, борон. Бозорам чӣ хеле ки мебинед, бозораш кам, боронӣ бо молам ба назарам камтар метобад. Агар дар тиги навес набошад, намедонам. Имрӯз прогноз, худо хоҳад, акои Авезу Шермаҳмад мегӯ, ки бозор оё имрӯз қиматӣ аст ё арзонӣ? На, рости гап, бозор қиматӣ гуфтан шарм доштан, дар ҳамун рӯи экран гап задан ва бозор гуфтан қимат будааст. Доктори Ғуноҷин, худо хоҳад, қисира ё ин ки буқарафтагӣ? Қисир чанд шуд? Бозор чанд ка? 15 бурумад надоде. Ғуноҷин қисир будааст, 15 000 сомониш кардям, надосо дар. Ассалому алайкум. И чанд солу чанд моҳа? Намедонам. Кадомон бист ин чанд кард бошад ин духтара? Киломаркаш каса. Калон будааст, ки ҳозир нархи фақат мефаҳмем. Кило барқишаш гуфтам ба фикрам. Ин майдони шумо чандаш кардам? Ҳамина? Мани бухачи майдор 12 000 сомонӣ кард, сода надорсода 12. Хай, бухи калон, худо хоҳад, нархши мефаҳмем чанд будааст. Ин бухир чанд кар бошад? 33 000 кардам. 33 000 надодам? Надодам. Фармонқурғон. Шумо? Ин бухи калони меҳмоно будааст, аз Фармонқурғон 33 000 сомонӣ бе надодиам, дӯсто. Ҳеҷ чанд сола ҳа? 3 сола будасту 33 ба надодиам. Ҳарчи 20, ҳарчи 20 ба надод, сода надода. Ҳарчи 20 000 кара надод, ҳарчам бухача 10 ҳазори. Хулоса, 27 000 сомонӣ кардем, 27 000 сомонӣ ба не. Ин кадом нархеро ман мегӯям, дӯсто, ин не ҳай, фаҳмиде, савдо шудагӣ бошад, мегӯм савдо шуда, ки ин худ нархаш ҳамон хел кардиам, надода соҳибаш ман 27 000. Ҳаттиги навес каме торик аст, шояд навори мо хело хира бошад. Субҳ қачара 23 000 кардиам, надоста, 23 000 сомонӣ. Кадомаш шумо? Чанд? 15.5? На, 15.5 ҳазор кардам. Гибрид бошад, пачи гибрид бисту 15.5 ҳазор, 15.5, 15.5 ҳазор. Рӯзига бозори гузашта каме зуми ҳамин камераро баланд кардем барои хотири зебо нишон додан. Фақат поча кӯҳҳое нишон додааст, гуфте. Аммо манам ҳаракат менем, ки хай, одамоам каме ҳам бошад, нишон диҳему, аммо 100% не. Худ чандара? Кадом 48 ҳами? 48 сомонӣ гуфтааст, не гуфта. Шужой гуфт 48, не гуфта. Зал чанд? 16. Ин дӯсто савдо шуда, ҳамин бухачи мастак 16 000 савдо шуда, мегӯ. Чӯбо худи тараф буде кудума? Шумо чанд? 14. Ҳамина ин бухачи алор 14 000 сомонӣ касида мешавад, надосуда мана 14 000 сомонӣ. Кадоми? 28 000 ба не. Бухачи чанд сола? 3 сола. 28 000 сомонӣ ба надодиам. Бештар шумо ман ин бухача 14 000 сомонӣ кардами алора, дӯсто, мана 14 000 ҳисоби. Чанда телефон? 944 55 60. Ман ин бухача кисе харидор бошад, дӯсто, ман 14-аш кардия, надодааст. Ман ба гуфти ҳазрат калабок 200 кам 17 000 ба надосо дар соҳиба. Кие соҳиба? Харидор ба соҳибаш сиён кунад. Инҷа гаранга чи? Барака. Гиред ба. 200 кам 17 000 аст. Чанд шудаи сафед? 13,5 ҳазор кардам буқачаи сафед дӯсто барои нигоҳдорӣ ман. 13,5 ҳазораш карда надодам. Кадом дугоназо? Ин шумо? Ин шумо? Ина шумо нархаш кардаде? Ва ҳаққони бачи худашуда? Бисту чанд ҳазор? Бисту чанд туман надод? Бисту чанд туман надода? Чанд? Бисту чанд? 2025 ҳазораш каря надодааст. Соҳибаш дар дигар ҷо савдо кардеса, лекин гово дар теги навес баста. Ҳар сол мегӯяд ки дута мезоидааст мана. Шираш ҳам намедонему чанд зоид мешавад, шохаш буридагӣ будааст. 25 ҳазор ба надодааст. Ин хуноҷини калон чанд шуди хуноҷини калон? 17,5 сомони бечора. Надодиям. Надодиям. Нарх тоғри нагирифта то ҳоле. Ин 18 ҳазор кардам дӯстон. Ин 18 ҳазор ҷудо ба зеб будааст. Нарх савдош кардем. 18 савдо шуда. Гов очибача ё худша танҳо? Ҳамин нарх карсаде? Чанд? 11,5 ҳазор ин буқача алор 11,5 ҳазор карсаде. 21 савдо шуда мегӯем гов очибача. Информатсия пурра надорем дар бораи анами гов. Чунки соҳиба нест. Тақрибан панҷта чандта зоидагӣ. Чанд шуд ако? 9800 касуда негуфта. 9800 карда надостуда. بودش نرخ نه اینم خریده میفروشه بچه خبر که لایک شاپان لایک. Бачаи куҷо? خبرسک. Хабаровский ва бачаҳо ҳоҷи хуҷир кисе шиноса дидам, мегӯяд ки айному лайк шапе. Саломам инчунин гуфтодам. Бой Фаридун чанд шуд? Чор? А чордаи дусад кардам дӯсто ғуноҷи қисир буғуз. Қисир бошад дар кор. Телефон чанд? Телефон 93 768 68. Инчунин дӯсто якта прицеп берин ба мондагӣ аст дар ҳамин рақам лаблабу аст алафаш ҷудо кардагӣ. Ҳа як сомону 80 дирам инчунин доставка ҳам дорад дӯсто. Метавонед занг занед дар ҳамин рақам бо ман лаблабуи пеш рафта нишон медиҳам барои шумо ҳатман занг мезанед. Инчунин соҳиби ҳамин гов соҳиби ҳамун лаблабуҳорам низ ҳаст. Метавонед занг занед 92 768 68. О. Ана ғолибшоҳ кисе мешиноса. Бачаи куҷо салом? Ана Сургут бачаҳо мешинохтига салом гуфтан ғолибшоҳ. И чанд шуд хоноҷи ако? Як минут. Мол хона ё саҳро? Аво тинҷе, ай борно чиол доре? И чанд шуд ако? Чанд кар бозори на? 14 به ندادیم دوستو توش که نزنن ما. قصر بغوز بدنش معلوم نه ها؟ قصره یکو قصر بوده تو 14 هزارش کردیم. یو چه بس چند شد تاقا؟ او تاقا تاقای او قانچە bo'ldi? Шираш чанд кар ина гова дӯстон? Чанд кар нафт шуд? Нӯҳним каса. Бачаш нар буда. Гови маҳаллӣ. Касе аз говои калон тарса, метавонед гови маҳаллӣ харид. 2 литр шир. Бо ҳар сол якта гусолачӣ метавонад. Гусолачӣ хеле чанд нар. Мамаҷон, чанд шуд? Алё, мамаҷон, чанд шудӣ? 72 8200 сомонӣ. Писара чиза 5 литр шир, 5 моҳа ҳомила будасту. Мана телефон чанд? 605 55 96. Метавонед то занг занед, харидорӣ кунед. Писара 13 ҳазор кардам. Ғуноҷини писир буда, 13 ҳазор кардам. Ин чанд шуд гови зард? Нархаш то нарх накардида. Мисолачи ба зеб дасту нарх накардида. Худо хоҳ, харидораш дар раҳ. Чанд шуд ғуноҷин? 100 кам 7. 100 кам 7 ҳазор. Ғуноҷини сиёҳ 100 кам 7 ҳазор. Буқasi чанд шуд, тағо? 8,5 ҳазор буқаша. 8,5 ҳазор. Э, буқачи бизеб чанд шуда, амаки? Чанд шуда ино? Майли, майли. Чанд шуд? 9,5 ҳазор буқача, дӯстон. Ҳамаша буқача. Чанд шуд? Чандаш кардам? 9 ҳазор сомонӣ кардам. Буқача чанд моҳа? 4 моҳа буқача будааст, 9 ҳазор сомониш кардам. Ин ғуноҷинчо чанд шуда, амаки? Ҳардуш 11,5 ҳазор, дӯстон. Нарх каталог 11,5 ҳазор, 5500 сомонӣ карда ҳар як ғуноҷинчоро, дӯстон. ако буқара? Чандаш кара? 8400 сомонӣ буқарша дӯстон. 8400. Чанд кара? 52 кара. 5200 сомонӣ кара. خیلی نوجینچه خریدار باشه اگر رقم تلفن چند 742 10 20 خیلی با میخرم با هم میخرم دیگه با درس فروشم میخرم. بس فروشنده باشه در همین رقم میتونید زنگ زنید همین اکون خریداری میکنم خیلی گوساله‌چار و این چی میفروشن. نرچ مودا نر مودا چند شد ارزش؟ 99 92 خریدم. 92 خریده با میفروشه. خلاصه 92 خریده با میفروشن. دوگانه و دوگانه بچه شما خریده. 92 خریدم آچش چند کردم؟ اطلاع اینا حاضر یک آچه بچه نشان داده بودم که دوگانه میزدن هر سال. بچه هاش 92 خریدن. 9200 سامانی هر دو گوساله خریدن. اینا آچه هاشون دوگانه زا بود از هر سال میزدن. اینا خدا خواهد فرمان قرقان میرن دیگه. نوب نوب میرن. تلفن چند؟ تلفن 811 61 61 دوستان میتونید زنگ همینا رو خرید دوستان. هر سال گوه دوگونه زاد اهمی زود گیرد اوچش پسکن 54 رو ندادیم اکا با نرخش معلوم نه. 54 رو نگفتادیم اما سراجی چند شده قشقورچه؟ قشقورچه دوستان 2500 سومونی نداره. نه این چند کرنکو؟ 2 این ماده چند شد؟ 18 18 کرد 1800 سومونی قشقورچه. سال 35 کرد. نه سرده گوشتی سال 3500 سومونی کرد. رنگ قشقور از چیز آورده؟ فروختم بابا بوده. داش که لکن نصیب دیگه نصیب. همینم صورت گرفت فروشت من حساب. نه نه مال فلوس. گم نیست گم نیست. همسایه اینا چند شدن؟ 2.5. سلام علیکم. چند شدن برو؟ اینا رو چندی کرده دکو؟ 22 نیمه 2250 سومونی کردن 4 تا همش قشقورچه. چند شد تقای قشقور؟ 4800 سومونی قشقور. چند ساله؟ Ин шашика. Шашак буда, дӯсто, 70 сомон. Шашак мегӯм, ман ин чизо сарфам намекунам. И буз чанд шуд? Аҷа. Буз 1,5 шуд. 1,5 ҳазор нарая? Така, така. Така нар буда. 1,5 ҳазораш кара фарбеҳак буда. Барои касе ки давление дорад, гӯшти гӯсфанд метавонад гӯшти буза хӯрад. Гап нест. Дар тамошо намекунем неки. Баро чанд чанд кам ино? Ҳар сеша 7400 кана. Ҳар сеша. Бозор ҳалам додаш ё недодаш маълум нест. Ина ини намедонам. Нав пеша чи? 74 кана ҳар сеша. 74. И чанд шуд аслан? 26. 2600 сомонӣ савдо шуда ё надоде? Савдо шуда 2600 сомонӣ. Ин барои бизер чанд шуда? Сад кан 3000 сомонӣ су қушқорчаи кавуд. Овани аз рӯи буромадем. Инам бошад барои хотири шумо. Ҳатман комментарии хуба нависед, дӯсто. По дидем, даст дидем мешавад, дӯсто. Ман ҳар чӣ метавонам барои шумо навор мекунам. Чӣ рӯй бошад, чӣ по. Ино кадом савдо истода? Чанд? 1600 киям негуфтааст. Ина 1600. Ино чанд кардам? Ҳама дӯсто барои шумо навор кардам. Ба шумо чанд шуда инако? Ду чӣ 3,5 кардан ҳамашон. Ду 3,5 ина 1700 кардан. Ино чанд? Ина 17 кардан, ду ина 17,5. 17 кардан. Майдара уно 17 кардан. Ин ду сиёша. Телефон чанд? Телефон. Телефон 633 82 84. Метавонед занг занед, харидорӣ кунед ё ин ки фурӯшадам ато мехарам. Ман ин дӯсто барои шумо навор кардам. Боқӣ сарбаланд ва хонобод бошед. Е, е, додар хе? Гӯсфандо напурсида будем, дӯсто. Э, гӯсфандо чанд шуда? Чанд шуда? Чанд шуда ино? 2200 сомонӣ хушхӯрок. Дуи дусадӣ? Хушхӯрок дуи дусадӣ, дӯстон. Солиқош чӣ? Солиқо 22, солиқо 22, ино 15 майдико. Майдаш 15. Телефон чанд ма одам кас харидор бошад? 93. 93 933 18 80. Метавонед, дӯстон, занг занед, харидорӣ кунед. Мана гӯсфандо. Мана ин трактор лаблаба дорад, дӯстон, мана. Лаблабошам хеле хушрӯанд, дӯстон. Мана касоне ки харидор бошад, агар барои лаблабу килош 1 сомону 80 дирам мегӯд бебарқ. Бо барқдор шояд арзонтар бошад. Касе бо бисёртар агар арзон ҳам мекунад 1 сомону 80 дирам. Телефон барои Харидори лаблаба 92 768 68. То дар навораи пешини мо ҳамин одама лаблабаша реклама кардагӣ будем. Метавонед, дӯсто, занг занед, харидорӣ кунед. Иншоалло, барои шумо доставка низ ҳам ҳаст. Чиз лаблаба. 1 сомону 80 грамм. Воқеъ сарбаланду хонаобод бошед, дӯсто. Кумир набуд, ки нақши барои шумо баён кунам.